ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои соев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. агар шумо ба тоҷикистон бор фиристоданӣ бошед, марҳамат номрое ки дар болои экран мемонам занг зада боротона бифиристед. ногуфта намонад, барои камбағалон, барои масҷид, барои ятимхонаҳо, барои хонаи бепарасторон ройгон бурда мешавад. марҳамат занг зада маълумоти бештарро дарёфт кунед. дӯстони азиз, имрӯз бар мо як қисса пешниҳод карданд. қисса чунин ном дорад: вақте маро оғӯш кард, ё ин ки хиёнати зани шавҳардор. рости гап, аз хондани қисса ман зид будам, нахостам ки қиссаро пешниҳоди шумо кунам. беҳад хоҳиш кард, илтимос кард ки ҳамин қиссаро пешниҳоди мардум гардон, чунки ҳама медона дар ютуб фақат зани шавҳардор зино кард, зани шавҳардор хато кард гуфта. ман барои ҳамин хотир нахостам ки таънаи шумо, маълумати шумо, дашмонҳои шуморо шунавам. яки бисёр хоҳиш кард ки амира пешниҳоди шумо кунам. аз ҳамин сабаб гапа бисёр намекунем, мехонамаш, худи шумо гӯш кунен, хулосаихтонро дар комментария нависен. раҳмат барои дастгиритон. ҳатман бори дигар аз шумо хоҳиш мекунем ки обуна шавен ва лайк ва комментария гузорен. аз хотирам рафт аст, агар шумо ба тоҷикистон рақиб бошед, марҳамат номрое ки дар болои экран мемонам, ҳатман дар телефонотон сахранӣ кунен бигирен, ё ин ки шумо ё ин ки ягон дӯстатон ба тоҷикистон рақиб мешава, ба шумо билети арзон пешниҳод мекунем, ё ин ки ба адреси мо биёен: метро Новокузнецк, улица Большой Татарский дом 35. инак ба хондани қисса шурӯъ мекунам. қисса чунин ном дорад: вақте ки маро оғӯш кард, ё ин ки хиёнати зани шавҳардор. ман оиладор, соҳиби 2 фарзанд ҳастам. шавҳарам ҳеҷ камбудӣ надорад, сиҳату саломат ҳастанд. меҳру муҳаббатро бароям арзонӣ медорад, эҳтиромам мекунад. барои пеш ба бурдани рӯзгор то андозае заҳмат мекашад. ман худ тоҷирам, дар бозори ноҳия фаъолият мекунам. аз зиндагӣ ҳеҷ шикояте надорам. танҳо мехоҳам ки аз равоншиносӣ барои як хатогиам маслиҳат бипурсам. тавре гузаштам. шавҳар дораму зиндагии осуда. марди хонадонам ки ӯ падари 2 фарзандам ҳаст, маро дӯст медорад, эҳтиромам мекунаду муҳаббатро бароям арзонӣ медорад. аммо аз чӣ бошад ки мани беандеша некиҳои ӯро қадр накарда бо ҷавоне вомехӯрам? медонам шумо шунавандагони азиз, шунавандагони шабакаи қадамшои соев, ин лаҳзаҳо ки дарди дили маро мутоалиа доред, сарзанишам мекунед, санги маломат ба сӯям мепартоед. ва шумо ҳақ ҳастед. охир гуноҳгорам. ман зане ҳастам ки андеша накарда ба роҳи каҷ рафтааму акнун пушаймонам. аммо наметавонам як роҳи дурустеро барои худ интихоб созам. ва маҳз барои ҳамин вақтҳои охир дардошноям гаштааст, чун дар бозор фаъолият мекунам, яъне ба тиҷорат машғулам. давоми рӯз муштариёни зиёде аз моли ман харидорӣ менамоянд. ва ҷавоне ки дӯсташ доштам яке аз муштариёнам аст. ӯ боре аз моли ман харидорӣ карду бо ҳамин мо дилбохтаи якдигар гаштем. аз як нигоҳ, аз як суҳбат ва аз як сухан ки ӯ ба ман иброз дошт, маъқулам шудӣ, дилам об гашту дӯсташ доштам. нигоҳҳои ӯ кифоя буд ки маро барои вохӯрӣ розӣ кунонад. нигоҳҳош, хандаҳош, суханҳош ва ширингуфториёш маро чунон кард ки ва минбаъд тез тез ба мулоқот мешитофтам. худ надонистам мондам ки
гуноҳ вориди оғӯши гарми ин ҷавоне ҳанӯз зан нагирифта гаштам. ҳоло бошад ёди навозиш ва ҳаракатҳои форами ӯ маро беихтиёр ба сӯяш равона месозад. гарчанде кӯшиш мекунам то суҳбат кардану во хӯрданро қатъ созам, аммо намешавад. бале, наметавонам. Агар рӯзе якдигарро набинем, девона мешавем. агар мулоқот накунам, ҳам тариқи телефон тез-тез аз ҳоли якдигар бохабар шуда бо суханони пурмуҳаббат якдигарро ором месозем. метарсам аз он рӯзе ки агар рафту шавҳарам аз ин амалҳои ман бохабар гардад, чӣ мешуда бошад. намехоҳам зиндагиам вайрон шаваду фарзандонам аз хурдӣ ятим монанд. аммо чӣ кор кунам? боз бедӯстдоштаам буда наметавонам. мемирам. ба ман чӣ маслиҳат медиҳед, дӯстони азиз? инак ин нома, ин қисса ба поён расид. раҳмат ки то охираш гӯш кардед. бахшиш ки саросима хондам, шояд барои шумо нофаҳмо бошад. ин апа шавҳар дорад, зиндагӣ нағз доштай, бо болои ин як дӯстдоштаи дигаам доштай. метарса ки имрӯз ё фардо шавҳараш хабардор мешавад аз ин амали зишт, аз ин амали ношояндаш. намехоҳад ки зиндагиш вайрон шавад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш кардааст ки як маслиҳатш битен, яъне ки ҳам бо дӯстдоштааш бимонад, ҳам бо шавҳараш, ё ин ки дӯстдошташа интихоб кунад, шавҳарашро не. аз шумо эҳтиромона хоҳиш дар комментария нависем фикрҳоятона. то наворҳои дигар, худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.